салом алейкум бародаро. ҳар як инсон дар дилаш шавқе дорад. мисол шавқе дорад ки болои кӯҳаро як тов бихӯрӣ, як шикор бикунӣ. ягон ҳар хел шавқҳо ҳастанд. шавқи мо дар бораи шавқи кӯҳгардӣ чақчақ мекунем. гуфтем ҳар як одам шавқ дорад. вақте ки дар наздикии кӯҳ нестӣ, имкони биромадан тарафи кӯҳ надорӣ, шавқат беҳад зиёд мешавад. лекин боз бисёриҳо ҳастанд ки дар зери кӯҳ зиндагӣ мекунанд, намедонанд ки дар болои кӯҳ чӣ мегардад. иншам ҳаст. барои ҳамон мо дар хона кор бисёр бекор нестем, лекин бозам як биромадан барои саломатӣ фоидаовар аст. намегӯм ки куҷо рафтестем, ҳар чире ки дидем як ҷоя тамошо мекунем. бародаро инҷоҳо ҷои афтобрӯ ҳастанд. офтобрӯ яъне ки офтоб тезтар ва зиёдтар мезанад дар ҷо. барои ҳамин хотир барф камай. ин тарафта барф камай, ин тарафта то зону барф ҳаст. мо ҳам рафта истодаем баробар. шумо тамошо кунед бародаро. ҳозир мирғобиё як хабар мегирем. дар чӣ ҳоланд? боз суҳбат идома дорад. бародаро то чанде ки мерай барф зиёд мешавад. як пай мошинай барвақт рафтагӣ пешаи дисе барф тамом рафтестем хел боло. ин барф бародаро иҷа кам дорад. анаҷа ина бибине ки чӣ қадар барфай. қариб тай зону. як рахшаи дар ин мобайн, ҳамин рахша қатӣ рафтан осонтар аст. бародаро рах хеле кӯтаҳ шуд. хеле рафтем, оли дар хамбигаҳиё рафтаистем. дар кӯҳ набиромадем. кӯҳ ҳам ба фирм биромада намесем. якам барф зиёд мешавад. ҳозир гуфтем қариб ки байзонура биромада истаст, биланд шуда истаст барф. мебинем то куҷора рафта метавонем. то ҳамҷоя мерем. як ҷоя неки бародаро ай нахчиро ягон пай нест. на пай, на ҳайдар. ҷои гаштшо ҳамиҷа ай. ҳамқа тамошо мекунем, намебинам. шумо тамошо кунем, мебине? ҳар сее ки мебинӣ ё санга ё дарахт. зурӯч хеле нест. ягон чи надидем. касе тарсондагишон айне ки ё ки надидем. барое ки дараи мо бенахшир намешавад. доим нахшир дорад. барфам ҳайзону боло шуда истаст бародаро. якам раҳгардӣ қиинтар шуда истаст. ба филм дар қарибиё мегардем. як ҷои дигаре тамошо кунем. ба бигардем боз барем пагоҳ насиб бошад. пага ёки пага дигар як тарафи дигар мерем. агар ай тараф набошанд, ай тарафи дигар бояд бошанд. ҷара мерем, хабар мегирем. боз як ҷоя нуқтаи асосии гузаршо ҳамиҷа бародаро. ҳамиҷа бояд бихамбанд ва ҳамин сари шух бояд бигзаранд. неки имрӯз ба фирм гузар надорам. ин бародаро ин хел нишонтим агар қариб ки дар музай барф ҳам муза расида истаст. ҳай камтар дигар ҳаракат кунем.
از اونو بگذره باید بگردیم. برادر رفتگی ما همیقه خیلی مونده شدیم. یکون چی ندیدیم راستی. خرج گم نه. باز دفعه دیگر همین خیلی نیست. رفتن میگیریم ولی نوار کبگار قطعی مرغابی با فیلم تماشا کرده. بعدی باید یک سرتون توزه کنی در این نوار که پشتر یک تماشا کنی. باز نشان میتیم. باز نصیب باشه پگه دیگر طرف میریم. انا همی که میبینی او طرفش میگیریم. پایان قطعی ده قطعی میگذاریم به طرف. یکم دورتره قینتره هیچ گپ نه. میریم برادر. خیر برادر عزیز تماشا کنی کم خیر. اینا برادرها همیقه گشتیم تا کجا میگریزی بیگه شد. بعد دیدیم شونه نگین خیلی دوران. برادرها شما هم باید بینی. 1 2 3 ویژه 4 تا باشه. 4 تا دیدیم. او پوینده تگه در سریولا باری شو خدا 1 2 3 پوینده تگه 4 تا 4 تا ایجا 2 تا در بالو 6 تا 6 دونه. خیلی برادر عزیز شما تماشا کردن گیری ما رفتیم در نوار دیگر انشالله نزدیکتر میریم. شاید که از شاخش بخپیم یک نشان بتیم. زنده باشه برادر عزیز. در امان الله تا بازدید. دستامون یخ کردن. خیر تا بازدید.